мумкин аст дар тоҷикистон ба беш аз 500 масҷид иҷозаи дубораи фаъолият дода шавад. қаблан бо баҳонаи надоштани санади расмӣ ба дари ин масҷидҳо қуфл зада буданд ё ба чойхонаву коргоҳи дузандагӣ табдил доданд. дар кумитаи дини тоҷикистон мегӯянд ки ҳоло як гурӯҳи вижа масъаларо таҳқиқ дорад, вале ҷузъиёти бештар намедиҳанд. дар ҳамин ҳол як манбаи огоҳ аз ҷараёни қазия гуфт таҳияи рӯйхати масҷидҳое ки бояд иҷозаи дубораи фаъолият ба даст оранд аз соли гузашта идома дорад. ба қавли ҳамсӯҳбати радиои озодӣ ҳукумат низ дар ин бора ризоят додааст. соли гузашта ба тақрибан 100 масҷид дар шаҳри Ваҳдат иҷозаи дубораи фаъолият дода шуда буд. бо таваҷҷӯҳ ба ин баъзеҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба эҳтимоли бозкушоии дари тақрибан 600 масҷид ибрози умед карданд. дар гузашта мақомоти кумитаи дин дар гузоришҳои худ мегуфтанд ки дар кишвар 4000 масҷиди ҷомеъ ва 5 вақта амал мекунанд. моҳи апрели имсол дар мусоҳибаи худ бо Садои мардум нашрияи парлумонӣ Фарухулло Олимзода муовини раиси кумитаи дин гуфт ки айни замон дар ҷумҳурӣ беш аз 3800 масҷиди ҷомеъ ва 5 вақта, 3 ҷамоатхона ва 67 ташкилоти динии ғайриисломӣ амал мекунанд.